салому алайкум бародарои азиз, бародарои қадрдон, апаву хоҳаро. рӯзи ҳама ба хайру шодӣ боша. Ман бисёртар медонам ки хеле корҳода фақат ҳамин модарое ки нав фейсбук мекушоянду нав вайбер мекушанд, ватсап мекушоянду мақсад ки нав инстаграм мекушанд, фаҳмоишон камай иминой барои ҳамо дахл дорад. Ина фекай ина мақсад ки раиси шаҳри мора ина фекшак шудян ё мо як ҳунармандем 10 боро ай пуштам хай гап шинидему то малисо бурдан мона бовар мекунем малисо омадан бурдан ма ки я меком ё я мандақа ки лелепутак буд я лелепутак қатим ошно гирифтам ша қатим изи гардондум айтанам фейсбук шудаю айтани ма дару трези пластик фармон додай овардиан шаву иқадар пул гузарондиан шаву баъд мефаҳмум хай коруш қиссаш дроза ира одамое ки ҳамин корро дидагиян шаташа хурдаган 95% занако будан. 95% занакои миёна умр ай 40 то 50 ай 40 то 50 ҳамхели занакоро фейсбук даромада фреб карда пул гирифтагӣ буда. Ина Рустами Эмомалӣ мир городи мо мақсад ина мирам фекша ина кушодагиян моро иқадар фреб мекунанд. илтимос дар фреб инам хеле нағелтен ози асри 21 бибинен аввал видеовизов кунед занг бизанед қати ки гап заистен қати ки навистаистен баъд суҳбатоно давом битен надидаву надониста илтимос нақе фекода бовар накунед дурӯған инами фекан инама бо дидум ки ҳамхели фекшак шудян дурӯғакӣ ина бо мо муроҷиат карда мегӯм ки бовар накунед намеода илтимос ина саҳари рӯз қати бародаро хостем ки ҳамхелира бугум бо такрар ба такрар мегӯм ки бибинен бисанҷен ба бовар кунен баъд сумроӣ мекунем ё ки сум металбен чӣ коро мекунем ба бикунем мақсади гапи ман илтимос бовар накунем хеле фекода якумш ки интернета бовар накунем нам бозиҳое ки меган ҳамодам бовар накунем ҳамаш дурӯғай ҳамаш дурӯғай барои ки ман дидам ай чизе ки дидам ҳамора гуфтаистам хай реклама мақсад як чиза реклама кардану дига чия мақсад ман реклама мекунам як бор меорам най москва ё ки реклама мекунам граница мегзаронам хай ӯ чизо барои дастгири ҳамдигарай ки бифаҳмем бисанҷем номери телефонашда занг бизанем ака мебарем моро границаҳо ин рақамҳои телефоншон мемонем мераванд меоянд тамом боқӣ сарбаланду хунобод бошед сарбаланд бошед худованд ёру мададгортон худо нигоҳбон.